салом алейкум, ҳамватанони азиз. имрӯз 4 моҳи ровна шед ки группа бисёри экстремистҳо баромадан гуфтанд ки мо миллата фалон мекунем. Миллат ояндаи хуб надорад. мо миллата ҳамаша ба гуфтаи ин одамо на колене мемонем. Видеора дар канали ояндаи миллат ман чанд бор коротки 5 минута соатҳо эфир гузарондам. Общий просмотр дар канали ояндаи миллат дар YouTube фақат 4 миллиона 324 ҳазор просмотр. Ман талаб кардам аз группаи бисёри экстремистҳо яй на затия террористов запрещено. 3-4 шакали дигар ягонташ бахшиш напарсид. Группаи бисёри экстремистҳо ҳиссе нашур гуфт ки ман бахшиш намепурсам. На затияи террористов запрещено гуфт ки мо тоҷикои нав бо ё тоҷикои нав бадем. Мардам бахшиш намепурсем мегам. бия борига ҳамин видеоро тамошо мекунем. як ҳаракати ҳастанд ки оли дардиш фарух оли гӯш кун газават наколи хаб кун гӯш кун. имрӯз як ҳаракатай гӯш кун охи гӯш кун гапа савола ҷавоб те. вақте ки ӯра ту мегӯй ки як ҳараката як ҳаракати сиёсия мегӯй ӯ имрӯз бояд қатъи миллат ҳамсӯҳбат шавад, дили миллата биёва ки сари қудрат бия ё ин ки ба ҷангу ҷанҷол омада миллата гирифтани шумо. ман ба ҷои ага ҳамин ҳаракат мешидум я барбари миллата ҳамихе кӯз мемондум мегоидум ба номи худа яллав я барбар шенами миллата ин миллат аст ҳамин миллат ба ҷои книгарди ба худо қасам ага аз ба ҷои ҳаракат мешидум я барбари миллата мегоидум. гӯш кардем ин миллат миллати чист мега? ин миллата ҳамаша мега фалон кардан дар кор аст. ай ба ин 4 моҳ гузашт чӣ ба якташ набуромад бахшиш мепурса. меган ку дили мо ба ин миллат месӯзад. рӯи ёра ма сиёҳ кунам ё кӯшиш кардесан ки миллати шуморо нобуд кунам ё кӯшиш кардесан ки хоҳарои мову шумора, модарои мову шумора, фарзандои мову шумора чорни ринда бугуран савдо кунанд. ранги толибов, ранги президенти Украинаи клоун. ё амира кӯшиш кардесан ё шартнома кардаги ҳастанд ё мехоҳанд давлата автономия кунанд барои 2 копейк. намехоҳанд ҳамватанони азиз, пешравии шуморо намехоҳанд ино ё душмани шумо ҳастанд. як хелат бовар намекунӣ. барои чӣ бахшиш намепурсанд? барои чӣ? барое ки шумо давно худо буфаҳмед мара тарзи гапзании ёра нигоҳ кун. ба мегӯяд ки соқуфаю постоянно тан видеоро мемонӣ. оре ки ман нангу номус дорам. гапое ки задан ватандӯсто ҳаётот ҳеҷ вақт набуроре. ин шакало бояд бахшиш бипурсад. бояд. ман худам боварӣ дорам ки ман ин негодяёро не только ин шакалора касе ки миллата пас мезана вақти соатш мешавад ҷавоб меда.